дар ин дарс шумо тарзи гуфтгӯ ва иваз намудани матнро дар ҳуҷҷати Microsoft Word 2007 меомӯзед. барои ба экран даъват намудани равзанаи гуфтгӯ дар вкладкаи «Главная» аз гурӯҳи «Редактирование» тугмачаи «Найти»-ро пахш менамоем. дар катакчаи «Найти» калимаи мекуфтагиамонро чида тугмачаи «Найти» далеро пахш менамоем. барои ба таври васеъ ворид шудан ба танзимоти ин равзана тугмачаи «Больше»-ро пахш менамоем. ҳангоми пахш намудани тугмачаи «Больше» мо ба танзимоти ин равзана дастрасӣ пайдо менамоем. барои мисол мо як ҳуҷҷати зиёда аз 1000 саҳифадорро ба устоди худ барои таҳлил равон намудем. устоди мо чанд рӯзи пас занг зад ва гуфт: ман дар роҳ ҳастам. аз ҳуҷҷати фиристодаи шумо чизе ба ёдам омад ва барои фаромӯш накардан ҳоло занг задам. дар қисматҳои охири ҳуҷҷат дар сархате калимаи равзана катакчаро истифода кардед, ки хуб мебуд он ҷо калимаи рафъро истифода менамудед. акнун мо барои ёфтани калимаи катакча ҳуҷҷатро саҳифагардон намекунем. равзанаи «Найти» изаминитро ба ҳуҷҷати худ хонда, дар катакчаи «Найти» калимаи катакчаро мечинем. ва тугмачаи «Найти» далеро пахш менамоем. марҳамат. дар як миҷазанӣ мо калимаи катакчаро пайдо намудем. фарз мекунем устоди мо гуфт ки ман баъзе калимаҳоро бо ҳарфҳои сурх ишора намудам ва ҳуҷҷатро ба почтаи электронии шумо равон намудам. акнун мо бояд калимаҳои бо ҳарфҳои сурх ишора намудаи устодамонро пайдо намоем. барои ин тугмачаи «Больше»ро пахш менамоем ва аз ин ҷо тугмачаи «Формат»ро пахш менамоем. аз рӯйхати пайдошуда рӯйхати шрифтро пахш менамоем. дар равзанаи «Найти» шрифт мо ранги шрифтро иваз менамоем. яъне ба мо бояд ҳарфҳое ки бо шрифти сурх навишта шудааст кофтков намояд. тугмачаи «Ок»-ро пахш менамоем ва тугмачаи «Найти»ро пахш менамоем. барои чӣ барнома ба мо ин чизро пайдо нанамуд? барои он ки мо вақт аз оне ки катакчаро кофтков намудем, аллакай катакча ки дар қисмҳои охири ҳуҷҷати мо қарор дошт ва ба истилоҳ курсори мо ҳам дар он ҷо қарор дошт. аз ҳамин сабаб наёфт. ҳоло ба аввали ҳуҷҷат меоем. ва бори дигар «Найти» далеро пахш менамоем. чӣ хеле ки мо дидем
ҳарфҳое ки устоди мо бо ранги сурх ишора карда буд, барнома ба мо онро ёфт. боз найти далеро пахш мекунем. боз мана ин ҷо устоди мо яъне барномаро бо ҳарфҳои сурх ишора намудааст. боз найти далеро пахш менамоем. мана ин ҷо чанд сархате ки устоди мо бо ҳарфҳои сурх ишора намудааст. боз найти далеро пахш менамоем. бо ҳамин яъне он ҳарфҳое ки устоди мо бо ранги сурх ишора карда буд, мо ҳамаи онҳоро пайдо намудем. акнун ногуфта намонад ки вақт аз оне ки мо кофткови ҳарфҳои сурхро ба итмом ки расонидем, мо ҳатман бояд ба танзимоти равзана ворид шуда, танзимотро ба ҳолати аввалаи худ баргардонем. ин ба чӣ хотир мебошад? агар мо тағйиротро ҳамин тавр гузорем, вақт аз оне ки мо ягон калимаро баъдан мечинем ва кофтанӣ мешавем, барнома танҳо дар ҳамон калимаро танҳо дар рангҳои сурх мековад. яъне дар ҳуҷҷат дар кадом қисмате бо ҳарфҳои сурх навишта шудааст, дар он ҷо ҳамон калимаро мековад. барои он ки дар ин ҷо мо ранги сурхро яъне гузошта будем. аз ҳамин сабаб танзимотро ба ҳолати аввалаи худ бармегардонем. акнун ба ивази матн мегузарем. барои иваз намудани матн мо аз вкладкаи главния, аз гурӯҳи редактированӣ тугмачаи заминитро пахш менамоем. ҳамин тавр мо равзанаи найтии заминитро ба экрани худ хондем. гуфтам ба маврид аст ки мо метавонем боз ҳамин тугмачаи найтиро пахш намоем ва агар шумо аҳамият диҳед, дар ҳамин равзанаи найтии заминит мо дар қисми найти яъне кофтков кор кардем. агар мо аҳамият диҳем, қисмати дигаре дорад заминит. яъне мо метавонем бо даъват намудани равзанаи кофтков ба қисмати дигараш гузашта боз ивазкунии матнро ҳам давом диҳем. ё ин ки ин равзанаҳоро мумкин аст ба воситаи пахш намудани тугмачаи контрол ва эҷи лотинӣ ба экран даъват намудан мумкин аст. яъне мо тугмачаи контролро пахш намуда истода тугмачаи эҷи лотиниро пахш менамоем. дар натиҷа боз ҳамин равзана ба экрани компютери мо хонда мешавад. акнун фарз мекунем ки устоди мо ба мо занг зада гуфт шумо бояд ба ҷои калимаи равзана калимаи токчаро истифода намоед. мумкин дар ҳуҷҷати мо ҳазорҳо калимаи равзана истифода шуда бошад. агар мо ҳар яки онро дар алоҳидагӣ иваз намоем, мумкин аст ба мо чанд рӯз дар кор шавад. барои осонии кор дар катакчаи найти калимаи равзанаро мечинем. равзанаро мечинем ва дар калимаи заминит на калимаи токчаро мечинем. токча ва тугмачаи заминитро пахш менамоем. барои чӣ наёфт? калимаи равзанаро
نیافت. برای که ما تنظیمات رو خیلی که تاکید کرده بودیم به حالت اولیه خود بر نگردوندیم. تاکید کردیم ولی بر نگردوندیم. از همین سبب برنامه کلمه روزانه رو نیافت. اکنون باری دیگر میبینیم. روزانه رو نوشتیم، توکچه رو نوشتیم، تگمچه زمینیت رو پخش مینماییم. چطوری که ما دیدیم الکی در حجت ما یک کلمه روزانه به توکچه عوض کرده شد. همینطور اگر ما زمینی все رو پخش کنیم، چطوری که برنامه به ما معلومات داد 71 تا کلمه روزانه به کلمه توکچه عوض کرده شد. تگمچه اوکی رو پخش می نماییم. مفیدی فرمان زمینی رو در مثال دیگر دیده می بریم. فرض میکنیم که به ما یک حجت رو فرستادند که شریفتی در این حجت استفاده شده در کامپیوتر ما نیست و حرفهای توجیکی این حجت رو کامپیوتر ما غلط نشون میدهد. اگر حجت ما از 1000 صفحه زیاد باشد، برای به تنظیم در آوردن حجت ما باید 4-5 روز کار کنیم، زحمت کشیم. برای تستر به تنظیم در آوردن حجت فرمان زمینی رو استفاده میبریم. اکنون من حجت دیگری رو میکشویم. فرض میکنیم به ما حجتی رو فرستادن که هیچ خیلی که شما میبینید حرفهای توجیکی رو غلط نشون میدهد کامپیوتر ما. یعنی شریفتی که این حجت رو مثلا تیار کردگی هستند در کامپیوتر ما این شریف وجود ندارد. اما ما دیگر شریفت های توجیکی داریم که ما میتوانیم به واسطه اون حرفهای توجیکی رو درست نماییم. چخیلی که قید نمودیم اگر هر یک تا این حرف رو ما یک تا عوض نماییم، من مقایسه قطعیاً من اینجا لوحه های اینجا، یعنی ما ممکن 4-5 روز وقت خود رو صرف نماییم. اکنون برای آسانی کار ما برای عوض نمودن حرف ق اول یک بار به حجت خود حرف ق درست رو میگذاریم. این رو ما به واسطه вкладкаи вставка گروه سیمولی با پخش نمودن تگمچه سیمول و روی خط دروگی سیمولی так انتخاب می نماییم حرف ق و تگمچه вставить رو پخش می نماییم و روزانه رو محکم می نماییم. ما اینجا حرف ق درست رو گذاشتیم. اکنون برای چی کار میکنیم؟ ما حرف ق گذاشتمون رو جدا می نماییم. با بولش تگمچه راست رو پخش نموده از روی خط پیدا شده تگمچه کپی رو پخش میکنیم. یعنی ما حرف ق رو در خاطر کامپیوتر گرفتیم. اکنون این حرف رو کور میکنیم. حرف ق غلطی رو جدا می نماییم و روزانه найти изменить رو به اکران دعوت می نماییم با پخش نمودن تگمچه کنترل H. خیلی که من قید نمودم. اکنون هنگامی
ба экран даъват намудани равзанаи найтии заминӣ дар катакчаи найтӣ ҳамин ҳарфи ғалатии қе мавҷуд аст. барои чӣ? Барое ки мо онро ҷудо намуда ин равзанаро даъват намудем. ҳангоми ҷудо намудани ҳарф ва даъват намудани равзанаи найтии заминӣ дар катакчаи найтӣ ҳамон ҳарф намудор мегардад. дар катакчаи заминӣ на мо тугмачаи ростро пахш намуда аз рӯи хат тугмачаи вставидро пахш менамоем. яъне аз хотираи компютер ин ҳарфро ба ин ҷо гузоштем ва тугмачаи заминӣ всиёро пахш мекунем, то ки ҳамаи ҳарфҳои дуруст ба ҳарфҳои ғалатӣ иваз карда шавад. хеле ки барнома ба мо иттилоъ дод 157 то ҳарфи ғалатии қе ба ҳарфи дурусти қе иваз карда шуд. акнун барнома аз мо мепурсад ки аз он мавқеъе ки мо қарор доштем то охири ҳуҷҷат ҳарфҳо иваз карда шуд. барнома моро мепурсад ки боз ҳарфҳое ки пеш аз ин мавқеъ қарор доштанд иваз намоям. мо тугмачаи даъро пахш мекунем. дар натиҷа барнома ба мо иттилоъ медиҳад ки ҳамагӣ 159 ҳарфи ғалатӣ ба ҳарфи дуруст иваз карда шуд. тугмачаи океро пахш менамоем. тугмачаи закритро пахш намуда равзанаи найтии заминитро маҳкам менамоем. чӣ тавре ки мо дидем муқоиса, қатъиян, яъне ҳамаи ҳарфҳои қе дуруст шуданд. ҳамин тавр мо ҳарфҳои ҳе, ҷе, ҳарфҳои боқимондаро дуруст менамоем. шумо дигар ҳарфҳоро иваз менамоед то он ки шумо ҳам ба ҳамин қоида одат кунед. яъне барое ки ҳамин қоида дар хотираи шумо нақш бандад, шумо метавонед худатон ин амалҳоро боз такрор намоед. акнун ногуфта намонад ки ба воситаи равзанаи найтии заминӣ дигар кофтковҳо ва ивазнамоиҳоро низ гузаронидан мумкин аст. инҷо вақт аз оне ки мо болшеро пахш менамоем, тугмачаи форматро ё пахш менамоем, инҷа язик аст, рамка аст, абзац аст, шрифт аст. яъне мо метавонем ягон сархатро кофтков намоем, ягон забонро, ягон чорчӯбаро кофтков намоем ва иваз намуданам ҳамин тавр. мо метавонем як намуди дигарро ба намуди дигар иваз намоем. асос чизҳои муфидашро мо бо шумо дида баромадем. инак дар ин дарс шумоён чӣ тавр кофтани калима ва иваз намуданро омӯхтед. бо ҳамин дарси мо ба охир расид.